салом дӯстон, рӯзи гузашта дар нимаи дуюм ҳайати тими мунтахаби Тоҷикистон аз ҷониби сармураббии нав Пётр Сегрд эълон шуд ва акнун ин барои иштирок дар бозиҳои расмӣ ва роҳ ёфтан ба ҷоми Осиё мебошад. Мутахассиси хорватӣ дар муддати кӯтоҳ ду маротиба рӯйхати бозингаронро тартиб дод. ҳанӯз аз аввалин қадамҳо ба мураббии нави тими миллӣ Эйнштейн ном монданд ва ӯ дарк кард ки аз ӯ интизориҳои зиёд доранд. дар рӯйхати нави тартибдодаи мураббӣ ин дафъа низ номҳои бозингароне ки барои иштирок дар тими миллӣ арзанда мебошанд дида намешавад. махсусан Фатло Фатлоев ки навакак беҳтарин бозингари моҳ дониста шуд. футболбози хушном қаблан ба мо гуфта буд ки агар даъват нагардад аз анҷоми фаъолияти худ дар тими миллӣ хабар медиҳад. мо дар нашрҳои дигар ин мавзӯъро пайгир мекунем. ҳоло бошад мегузарем ба хабарҳои асосӣ. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, имрӯз бозиҳои ҳалкунанда мегузарад ҳам дар Германия ва ҳам дар Англия. имшаб мефаҳмем кадом дастҳо дар дивизионҳои худ боқӣ мемонанд ва кадоме аз онҳо поён мефароянд. тамошои ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1х ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Лео Месси оҳиста-оҳиста мехоҳад аз футболи калон канор равад. дар ин бора вақтҳои охир хабарҳои тамоюлӣ афзоиш доранд. бозингари аргентинӣ мехоҳад корномаи худро дар он тарафи уқёнус дар амрико идома диҳад. дар чемпионати MLS беҳтарин бозингари ҷаҳонро бесаброна мунтазиранд, вале ӯ футболбози оддӣ нахоҳад буд. гап сари он меравад ки Лео Месси мехоҳад 35% саҳмияҳои дастаи Интер Майамиро ба даст орад. фикр дорам шумо фаромӯш накардаед ки ин дастаи Бекхем аст. собиқ нимоядгари мунтахаби Англия ва дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Реал Мадрид дар он тарафи уқёнус клуби шахсии худро дорад. агар Месси саҳмияҳои ин бошгоҳро харидорӣ кунад, пас ӯ яке аз роҳбарон дар ин даста хоҳад шуд. то ин дам мураббии бозикунандаро шунидаем, вале мулкдори бозикунро якум бор мефаҳмем. табиист ки байни мухлисони Месси ва Роналдо баъд аз ин ҳолат боз атрофи беҳтарин будани ин он баҳс ба миён омад. тарафдорони Роналдо мегӯянд ки ӯ дар 37-солагиаш дар лигаи мушкилтарини олам бозӣ карда 18 гол мезанад. Месси бошад дар чемпионати панҷуми Аврупо ба як азоб 6 гол зад ва ин ҳам дар ҳолест ки ӯ 2 сол аз Роналдо хурд мебошад. новобаста ба ҷавонтар буданаш Месси мехоҳад аз футболи Аврупо равад ва Криштиано бошад аллакай ишора кард ки дар мавсими навбатӣ мехоҳад шарафи МЮ-ро ҳимоя кунад. ӯ аз даста ба ягон ҷо рафтанӣ нест ва карьераи худро то охири шартномааш дар ҳайати девои сурх идома медиҳад. Месси то соли 2023 дар ПСЖ боқӣ мемонад ва пас аз поёни ёфтани муҳлати шартномаи худ дар Аврупо дигар бозӣ нахоҳад кард. мақсади якумдараҷаи ӯ айни ҳол ҷоми ҷаҳони 2022 ба ҳисоб меравад. футболбози аргентинӣ хуб пай мебарад ки бо тими миллии Аргентина ин охирин имконият барои ӯ хоҳад буд. ба ҳар ҳол Месси ба ҳар куҷое наравад, мо бояд интихоби ӯро эҳтиром кунем. ҳеҷ кас ҳақ надорад ки аз Месси талаби мондан дар Аврупоро кунад. ӯ ғайр аз ҷоми ҷаҳон дигар ба ҳеҷ кас ягон чизро барои собит кардан надорад. ӯ ва Роналдо ҳамаи чизи собитшавандаро дар футбол аллакай исбот карданд. муҳлати шартномаи Ди Мария бо дастаи ПСЖ баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ ба поён мерасад. аз ин рӯ дастаҳои зиёди аврупоӣ таваҷҷӯҳашонро ба ин бозингар бештар мекунанд. Ди Мария дар дастаи ПСЖ як карьераи ҷолиб ва дурахшон дошт. мухлисони дастаи шаҳри Париж иқрор мешаванд ки Ди Мария яке аз беҳтарин футболбозон дар таърихи даста мебошад. бархе бар он назаранд ки Анхел аз он таълифу тавсиф ва қадру манзалате ки бояд дошта бошад надорад ва дар қатори футболбозоне ҳаст ки ноадолатона барои корномаи худ баҳои баланд нагирифтаанд. сарчашмаҳои мӯътамад ишора мекунанд ки футболбози аргентинӣ тобистони соли ҷорӣ бозингари дастаи Ювентус мешавад. қаблан дастаи шаҳри Турин ба бозингари хатти нимҳимоя ва моил ба ҳуҷум шартнома бо тарзи 1+1-ро пешниҳод карда буд, яъне қарордоди яксола бо имконияти тамдиди он барои як мавсими дигар. ва аммо Ди Мария аз чунин шартҳо даст кашид. ӯ мехоҳад ки бо Ювентус шартномаи 3 сола ба имзо расонад. чунин хабарҳо чанде пеш баромада буданд ва то имрӯзҳо имконияти ҳаллу фасл кардани ҷиҳатҳои дигари масъала ҳам пайдо шуданд. тибқи хабарҳо бозингари Аргентинӣ ва Ювентус аллакай ҳамаи корҳоро тах карданд. бешубҳа метавон гуфт ки Ди Мария марҳилаи омодагӣ ба мавсимро дар шаҳри Турин мегузаронад ва дар дастаи маъруфтарини Италия ҳам фаъолият хоҳад кард. барои Ювентус дар ҷалби Ди Мария як нуқтаи хеле муҳим ин бепул ба Турин овардани футболбоз мебошад. агентҳои озод мисли оҳанрабо ҳастанд барои Ювентус албатта.
қиссаи Бавария ва Левандовски то ҳол тамом нашудааст. дар он персонажи нав пайдо мешавад. Ин қаҳрамон аз кишвари Англия бошад ки дар Албиони Туманпеш худро ба таври олӣ нишон дод. гап сари Харри Кейн меравад. то ҳол маълум нест ки Левандовски дар Бавария мемонад ё ба сафи Барса мегузарад. худи ӯ хоҳиши рафтан дорад. роҳбарияти дастаи шаҳри Мюнхен бошад ба ӯ гуфтанд ки ягон ҷона меравӣ. ҳолати номуайян ба он оварда расондааст ки мюнхениҳо дар талоши ҷалби ҳамлагари нав мешаванд. гуфта мешавад ки дар сурати рафтани Левандовски маҳз Харри Кейн ҷойгузини асосии ҳамлагари полшагӣ хоҳад шуд. шаклу шеваи бозии онҳо ба ҳамдигар монанд ҳам набошад, Кейнро ҳатто беҳтар аз Роберт мешуморанд. чунин ибрози андешаро бархе аз соҳибназарони футбол пешниҳод карданд. яъне Кейн ҳатто метавонад худаш ҳам имконият созад, вале Левандовски ҳолати тайёрро бо гол анҷом медиҳад. аммо ин ҷо гап сари нархи ҳамлагари англис меравад. Бавария ки дар умраш танҳо як маротиба барои бозингар 80 миллион сарф карда буд, аз куҷо маблағи аз ин бештарро медиҳад? онҳо албатта пул доранд, аммо барои ҷалби футболбоз мюнхениҳо ягон маротиба пули зиёд сарф накарданд. акнун тасаввур кунед ки Тоттенхем аз 120 миллиони Манчестер Сити даст кашиду, чаро маблағи камтари Бавария қабул карда шавад? яъне агар дастаи якуми олмон воқеан ҳам мақсади харидани беҳтарин бозингари англисро дошта бошад, бояд хазинаи худро кушода пули хеле зиёдро сарф кунад. Кейн дар дастаи монанди Тоттенхем ки топ клуб нест, голи зиёд мезанад. пас дар Бавария шароитҳои голзанӣ барояш аз ин ҳам бештар пайдо хоҳанд шуд. рӯзҳои нимҳиматгари олмонӣ Манчестер Сити Илкай Гюндаган дар даста ба шумор боқӣ мондаанд. намояндаҳои Гюндаган дар ҳамин шаб рӯз бо роҳбарияти клуб атрофи ояндаи клиенташон мулоқот доранд. гуфта мешавад ки Манчестер Сити нимҳиматгарро дар ҳайати худ намебинад. ба ӯ хабар дода шудааст ки метавонад ба худ дастаи нав ҷустуҷӯ кунад. қарордоди кунунии Гюндаган бо Манчестер Сити тобистони соли 2023 ба итмом мерасад. баъди маосим Сити мехоҳад ӯро ба фурӯш гузошта чанд миллионро аз фурӯхтанаш кор кунад. чанд дастаи аллакай ин ҳолатро дар карда ба Гюндаган пешниҳоди ҳамкорӣ карданианд. пеш аз ҳама Арсенал ва Барселона талабгор ҳастанд. ҳолати Арсенал акнун душвортар шуд. агар лондониҳо ба Лигаи Чемпионҳо набароянд, пас Илкай ин вариантро дигар мавриди назар қарор нахоҳад дод. Барселона дар талоши қавӣ намудани хатти нимҳимоя мебошад ва бозингари мазкур метавонад барои ояндаи худ маҳз дастаи каталониро интихоб намояд. ба сегонаи Педри, Бускетс, Гюндаган назар кардан хеле аҷиб мебошад. мушкили Гюндаган дар дастаи шаҳри Манчестер дарёфти вақти ками бозӣ мебошад. ин нимҳиматгар мехоҳад ки пайваста дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад, аммо Гвардиола ба ӯ чунин шароитро фароҳам оварда наметавонад. дар баробари Арсенал ва Барселона ҳамчунин дастаҳои кишвари Германия ба Илкай Гюндаган таваҷҷӯҳи хос доранд. با همین تمام واردانم که جدکاری من با شما پیسند میاد لایک کامنتاریا و در کانال ابناش در رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف خیر برادران در پناه الله.